салом алейкум бинандаи азиз. Ба қариби як бародар дар комментария савол карданд ки чӣ хел аккаунта як телефони дигар ба телефони дигар гузаронем. Яъне ки аз телефони кӯҳна ба телефони нав гузаронем. Мешавад хеле ҳолатҳое ки телефон мехарем, пароли аккаунтро дар телефони кӯҳна намедонем, пароли Google аккаунтро дар телефони кӯҳна намедонем. Мехоҳем ки ҳамин аккаунт дар ҳамин телефони нави мо бошад. Дар ҳолати мо ин телефони кӯҳна баъзе ма ба шумо нишон медиҳем. ан ҳамин аккаунта мо ҳозир ин телефонда мегузаронем. бехатар ва осон бародарон. Чикор мекунем барои аккаунта дар телефон гузарондан? Ин телефон аккаунт надорад. мо метавонем даже план аз ин бахш бошад, як метавонем плей маркет роем. Дидестем ки аккаунт надорад ва чӣ зер мекунем бародарон. ай чӣ иҷада ё ки мо саздават мекунем аккаунт, ё ки аккаунти каналмон ин тараф мегузаронем. барои чӣ хел аккаунти Google аккаунт саздават карданам канал дар видео аста, кадомеро дар кор бошад метавонед биёед тамошо кунед. Иҷада мо саздават намекунем, ҳамин окошкаро зер мекунем, клавиатура мебуроям. Ҳамин адреси Gmail моно ҳаминҷада вадид менависонем. аз ман бахшиш бошад. ана ҳамихе менависонем. чӣ хел ҳаминҷа нависондагӣ дале зер мекунем. иҷада мо дар аккаунт пурсидаем. мо аккаунт пурсидаем. аккаунтамон намедонем. забул парол. диде бародаро, ман дар ин телефон ягон чиз зер накардам, автоматически телефон худаш чида дуромад. иҷада мо дар савол метиҳад ки аккаунти шумо дар дигар телефон дуромадестанд. масалан савол метиҳад ки шумое ё ки дигар одам. агар дигар масалан ягон хеле смс шумо дар омад, шумо набоше, нет, запретит вход, поёна зер мекунед. агар шумо боше, дар ҳолати мо худмон кардестем ин корро бародаро, да это я зер мекунем. ҳамин рақам 24 ки иҷада нишон додагиай, мо ҳамея дар инҷа интихоб мекунем. де рақам 24 интихоб кардем. иҷада мо дорам ки мақсад истифода мекунад телефон. агар кӯдак боше иҷада дар родительский контрол мепурсад. агар хитон боше мақсад иҷада менависонад ки ман худам дале интихоб мекунед. тамом. агар хоҳиш доштагӣ боше пароли телефонтона алиф ки ҳаминҷа фурсат аст. шумо метавонед ки пароли аккаунтона, яъне пароли аккаунтата иваз мекунӣ. тамом. истифода мекунӣ. он форза менависонӣ мегӯӣ дальнейшем чанд телефоне гирифтӣ, асла метавонӣ дар дигар телефонҳо он аккаунта истифода барӣ. Продолжить мы зер мекунем. Продолжить. Принимаю. Принят. Воля. Чӣ хел мебинем бародаро? ҳар ду аккаунтда, ҳар ду телефонда ташне як аккаунт кор кардааст асосӣ. баъд метавонем ки телефонро сброс кунем. масалан дальнейшем агар фурӯхтанӣ бошем фурӯшем ё ки ҳам касбдани бошем битем ин телефонмона аккаунти кӯҳнаи худмон хати истифода кунем. чӣ хел дидем бародаро? кори қин нестай, осонай. ягон қинӣ надора кор. тез, осон, бехатар. метавонед паролтон в процесси кор вақти гузарондани аккаунт метавонед пароли нав бимонед. агар хоҳишманд боше, агар хоҳишманд набоше метавонед ҳамихе истифода кунед ва дигар телефонодам ҳамихе аз телефон гузаронда метавонед аккаунтона. бародаро, видео маъқул шудагӣ боша ҳатман каналда подписатсия кунед. видеода лайк жиқе бародаро.
ягон савол, ягон хоҳиш дошта бошед, комментарий данависе. мо обязательно саволи шуморо ҷавоб медиҳем. боқӣ худо нигаҳбон, сарбаланду хонобод бошед.